Маҳалла тарбиятгари ахлоқи ҷомеа, чунин аст мавзӯи имрӯзаи Печутоби замон. Калонсоло ҳастанд, ки онҳо ба мо маслиҳат метиҳанд. Калонҳо мебиёнд назди мо ва мо бо аваҳо тарбия мегирем. Агар дасто монда ягон бор бошад, бид, ман бортон то хонатон бурда диҳам, мегӯянд. Падару модарон мобайни бачаҳо намедарод якмаш. Кадом оила тарбияи фарзандаш ба мушкилӣ кашидааст, тарбияи вай ба кӯмак расонем. Ино занак, ман худам 5 сол раиси бино будаму ман нехе када тонсик набудам. Маслиҳат карда, навбаткардӣ рафта хабаргирӣ мекунем. Калонсолоя дидор бимекунем, хурсанд мешаванд, дилошон кушода мешавад. Маълим ҳашар аст. Ҳамин ки ягон гап шуд ё ягон хабар шуд, албатта, ҳамашо мебурам. Мо баҳогузорӣ кардем, ҳамашон дастархонашонро оростанд. Чойхончи Солибой худо умрашо дуруст кунад, мана мебием, мана чой ки метиҳам, мешинем. Тасмим гирифтем, ки бо аҳли сокинони ана ҳамин кумитаи маҳаллаи Ҷаббор Расулов барномаи имрӯзаро созмон дода бошем.